салом бинандагони азиз, ман Набиҷон Юсупов. Эълони он ки мардум барои иваз кардани шиносномаҳои худ танҳо 3 моҳ вақт доранд ва агар дер кунанд аз симкортҳои телефонашон маҳрум мешаванд. Дар маҷлиси намояндагон баҳсеро ба по кард. Дар нишасти маҷлиси намояндагон рӯзи 22 май Икром Умарзода, муовини аввали вазири корҳои дохилӣ Тоҷикистон гуфт, муҳлати табдил шиносномаҳо бетағйир мемонад. Абдуҷаббор Азизӣ, муовини раиси маҷлиси намояндагон, гуфт фурсати танг мумкин аст харҷу марҷ ба миён орад. Вай тақозо кард барои пеш наомадани мебандуборӣ дар рӯзҳои охирӣ табдили шиносномаҳо дар байни мардум тағйирот бурда, онҳоро ба сари вақт иваз кардани шиносномаҳо ташвиқ кунанд. Масъала он аст, ки симкортҳо танҳо бо шиносномаи нав сабт карда мешаванд. Онҳое ки то моҳи август шиносномаҳои қадимии соли 1996-ро ба корти пластикии ҳувият иваз намекунанд, амалан аз имкони истифодаи телефонии худ маҳрум мегарданд. Гузашта аз ин, ки каси дигар додани симкорт низ бино ба тағйироте ки маҷлиси намояндагон тасвиб кард манъ мегардад. Яъне тамоми ҳаракат ба он самт аст, ки шаҳрвандон дар муҳлати боқимонда шиносномаи нав гиранд ва онро бо симкорти худ пайванд кунанд. Азбаски то ҳол 3 миллион нафар ва ё аз 3/1 ҳиссаи аҳолии Тоҷикистон шиносномаҳои қадимашонро иваз накарданд. Бархе вакилон пешниҳод карданд, ки муҳлати иваз кардани шиносномаҳо дароз шавад. Ҷаббор Ахмедов, вакили мардумӣ аз намояндагони Вазорати Умури Дохилӣ, пурсид, чӣ қадар мардум то ҳол симкартҳояшонро иваз карданд ва оё дар муҳлати муайяншуда ба бақияи онҳое, ки шиносномаи нав нагирифтанд, ин санад дода мешавад. хуб, дӯстони азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки лайк гузоред ва подписатсия кунед ба канал и комментарии худро нависед. Шумо чӣ фикр доред дар бораи ин симкортҳо? Чӣ мешавад? Ва ё рӯза рӯз тағйирот дигар шуда истодааст ё вазбин шуда истодааст? Хайр, то боздид.